мегӯем ба шумо бинандаҳои азизи шабакаи Сафина. Ин барномаи навбатии Хони Точикистон аст ва имрӯз мо қарор дорем дар хонаи Акои Аҳлиддин. Барои мо имрӯз омода хоҳанд кард як хӯроки бисёр болаззати миллии тоҷикӣ. Хоб, анехтараш худаш гӯяд. Бори дигар салом алейкум. Салом. Имрӯз кадом хӯрокро омода мекунем мо? Курутоби миллии тоҷикӣ. Хеле хуб. Аз он иборат аст ки мо дар тартибаш қаймоқ, хоб, чака, гӯшти бирён. Хоб, анихтараш. Имрӯз Акои Аҳлиддин курутоб омода мекунад. Курутоби хоб ғайриоддӣ аст. Яъне барои ин курутоб мо истифода мебарем, анихтараш Акои Аҳлиддин истифода мебаранд. Маъмулан помидор, бодирин, кабудиҳо, пиёз ва ҳамчунин илова мекунанд дар инҷо чакка, қаймоқ. Яъне тафовуташ дар он аст. Ҳаминтавр аст, а? Баъд равғани зарди хонагӣ. Хеле хуб. Баъд аз чанд лаҳза бинандаҳои азиз бармегардем, моро тарк накунед. Ин барномаи Хони Точикистон аст ва баъд аз чанд лаҳза шурӯъ мекунад ба омода кардани курутоб. Чӣ ном дошт гуфтем? Курутоби Каратоги. Курутоби Каратоги Акои Аҳлиддин омода мекунанд. моро ҳамроҳ бошед. акнун бинандаҳои азиз ба кор оғоз мекунад ба қавли Акои Аҳлиддин ва ман ростӣ халал намерасонам ва мушоҳида мекунем, назора мекунем ки чӣ гуна омода мекунад Акои Аҳлиддин. Марамат, аз чӣ оғоз мекунем? Аз чака. Яъне аввал чакаро об мекунем. Об мекунем, а? Хеле хуб. Марҳамат бинандаҳои азиз, моро тарк накунед. Марҳамат. мо чакаро рехтем. Тартибаш ба намак. آب شیرگر ها دو پا درست از چیزی محصولات خانگی майда будем барои хона модар касал бемор яч мешуд фарзанди калони хона ки будам мо ҳаморо худомо мекардем ки падарамо аз кор биёну авқати тайёр бошад ва мо худомо тайёр мекардем ҳамин чизоро. хом шӯрбои миллӣ, ош, димлама, мана шакароб, курутоб, воҳаст инҷода аталаҳои қадима, гӯшти, аталаҳои кочи, номош бисёр инҷоба. Ордобои башир, ба равған. بعد از چاکا ما میگیریم قایماق رو آمیز میکنیم. با طبق قایماق رو میندازیم.
омехта кардем қаймоқро. Анаку баъд аз қаймоқ мо фатирро майда карда ба дурини табақ реза мекунем. фатири қападиро мо майда карда ба дури табақ мерезем. ҳунарҳо бисёр ака ҳунарҳо ҳастанд. новойхона нон мепазем. мана беғаза повурӣ хишчинӣ стройка монтаж свет магазинчигӣ ҳама корро аз даст мебиёд ака. муҳтоҷи ҳеҷ чи нестем. хор намешавад. мана бинам касбҳои моро ёд гирам. иззату эҳтиром якума дуюма касбҳоро ёд гирам. бинандаҳои азиз, он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар хотиррасон менамоем ки мо дар хонаи акои аҳли дин қарор дорем ва ин барномаи Хони Точикистон аст. имрӯз як қурутоби хеле олӣ, қурутоби Каратоги омода мекунанд ва ғайри оддӣ низ ҳаст дар ҳақиқат. ба куллӣ тафовут дорад ва хуб аллакай чикор карданд акои аҳли дин? хуб чакаро об карданд, баъдан омехта карданд бо оби гарм, баъдан бале қаймоқро омехта карданд, баъди вай фатирро хуб реза карданд ва боз якчанд маҳсулот дигар аст ки мебинем ки чӣ гуна боз кадом маҳсулотро дар ин ҷо илова мекунанд. моро ҳамроҳ бошед дӯстони азиз. хуб чӣ кор мекунем акнун? баъд аз фатирро реза кардан мо пиёзи бирёнро мо аз тораш мерезем. хеле хуб. акнун бинед ки бинандаҳои азиз, хуб қурутоби мо 30% омода шудааст ва як намои ғайриоддиро дорад ва бисёр як хуб бӯи лазиз низ ҳаст. дар ин ҷо гуфтем ки чака аст, қаймоқро омехта карданд. акун мо пиёзи бирёнкардагиро аз тораш аралаш мекунем. марҳамат, марҳамат. хуб бинед ки бинандаҳои азиз, хуб тафовут аст миёни омода кардани хуб хӯрокро омода мекунад зан, омода мекунад мард. бинед ки мо мардон ҳамин тавраем, камакак суръатро зиёд мекунем, вале ба ҳар ҳол хӯрокҳое ки мард омода мекунанд, ман бигзор ба иззати нафси бонувон, кадбонҳои азиз, модарон, хоҳарон нарасам, вале ба ҳар ҳол мегӯям ки хуб боз болаззаттар аст. болаззаттар аст. хӯрокҳои шумо низ модарони азиз болаззат аст. пиёзи бирёнро андохтем, аралаш кардем. аз тори он пиёзи хомро аралаш мекунем. марҳамат. пиёзи хомро илова мекунем бинандаҳои азиз ва мебинем ки акнун хуб боз хуб пиёзи хомро мо омехта кардем. баъд аз он мо гӯштро мерезем. гӯштро меандозем. хуб марҳамат. яъне қурутоби мардона гӯем хато намекунем. қурутоби Каратоги мардона. баъд аз он ки мо гӯштро бирён карда илова кардем, равғани зарди хонагиро мерезем аз тораш. аз болояш равғани зарди хонагӣ. хуб марҳамат.
бинандаҳои азиз, акнун расидем ба хуб зинаи сеюм низ бигӯем хато намекунем, зеро аллакай бори дигар хотиррасон менамоем ки мо қарор дорем дар хонаи акои Аҳлиддин ва имрӯз як хӯроки мардонаи тоҷикии миллӣ бо номи Курутоби Каратоги омода карданд. Аввал дар даруни табақ андохтанд чакаро, баъдан омехта карданд, баъд аз вай қаймоқро омехта карданд ва баъдан нонро, фатири қабатиро реза карданд, баъдан пиёзи бирён, аз болои вай пиёзи хом, аз болояш гӯшти бирён, гӯшти қайла карда шуда, мондаастанд ҳамон бодиринг, помидор ва кабудиҳо. Зебо додани оро додани рӯи Курутоб. Хеле хуб. Бори дигар мегӯям ки Курутоб аст, Курутоби миллии тоҷикии қишлоқ шаҳрчаи Каратог. Бале, шаҳрчаи Каратог, Каратог сити гуфтанд дар боло акои Аҳлиддин ва дар ҳақиқат низ як манзараи хеле хуб, боду ҳавои хеле дилкаш, ҳавои хеле тоза дорад ин мавзеъ ва воқеан ҳам дар чунин мавзеъ, дар чунин ҳавои хуб тоза, манзараи бисёр ҳам зебову дилкаш, аллакай истеъмоли хӯрок низ бисёр хуб чӣ гӯям, бо як шавқ рағбат шахс истеъмол мекунад, ҳаловат мебарад ва ман фикр мекунам ки тамоми минтақаҳои Тоҷикистони азиз, Тоҷикистони бештосо зебо аст. Тамоми хуб минтақаи ватани азизамон зебост ва ҳар яки мо бояд саҳми худро гузорем дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ ва дар ҳама соҳаҳо, зеро гуфтем ки барномаи навбатии мо аз ин минтақа аст. Умуман барномаи Хони Точикистон бахшида шудааст ба соли рушди сайёҳӣ, эълон гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. соли 2018 аз ҷониби пешвои миллат соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. Беҳуда нест, зеро ҳадаф ин эҳьё кардани хӯрокҳои миллии тоҷикӣ, ба мардум муаррифӣ намудани мавзеъҳои бисёр ҳам зебову сайёҳии кишвари азизамон аст. Ҳамин тавр аст. Кишвари гӯё ки Тоҷикистон ҳам. Тоҷикистони азиз. Хеле хуб. Суханро ба охир расондем. Хӯроки мо низ омода шуд. Дӯстони азиз, ном дорад Курутоби Каратоги. муаллифаш ҳастанд акои Аҳлиддин. Изҳори сипос ва баъд аз чанд лаҳза сари ҳамин дастурхони пурнозу неъмат бо акои Аҳлиддин менишинем ва мечашем ки чӣ гуна аст Курутоби имрӯзае ки акои Аҳлиддин омода кардаанд. Баъд аз чанд лаҳза бармегардем дӯстони азиз. акнун бинандаҳои азиз, расидем ба нуқтаи асосии барнома. Инам бошад хуб мечашем ки акои Аҳлиддин имрӯз хуб ба кадом муваффақият ноил гардид ва боварӣ дорам ки ҳар як хӯроки хуб тоҷикие ки омода мекунанд дар минтақаҳои гуногуни кишвари азизамон ҳатман ки болаззат аст ва истеъмол мекунем бо хуб муаллифи ин хӯрок. Марҳамат, бо иштоб бошед. Раҳмат. Марҳамат. Гире. Хуб, лаҳзаҳои бисёр ҳассос гуфтем дӯстони азиз ва мебинем ки чӣ гуна ҳамон бо чака ҳамон қаймоқе ки омехта кардем як лаззати махсусро хуб доро гардидааст ва бисёр низ хуштам ва ғайриоддӣ аст ҳамаш. Ҳамин тавр аст? Раҳмат, дуруст гапатон. Хеле хуб. Ман боварӣ дорам бинандаҳои азиз ки шумо низ омода мекунед дар хонаатон ва аҳли оила акои Аҳлиддин, ман изҳори сипос менамоям барои шумо. Ба шумо як ҷаҳон ташаккур ки як хӯроки хеле сирф тоҷикиро омода кардед, вале ба таври худатон.
با یک طعم خاصه خودش. من باوری دارم بینندگان عزیز که هر یکی شما این برنامه رو تماشا کردید، در خانه‌تون آماده میکنید برای فرزندان، برای نزدیکان، برای مهمانان، برای دوستان، برای اهل عائله و در رشد هنرهای مردمی برای احیا کردن مخصوصا خب خوراک‌های تاجیکی قدیمه سهم ارزنده خود رو هر یکی شما میگذارید. اینجا باشد بینندگان عزیز، برنامه نوبتی خونی تاجیکستان از خانه اکای اهل دین به آخر میرسد. تا دیدار نوبتی خود و نزدیکانتون رو احتیاط کنید و همیشه خب پیگیری طرز حیاتی سالم باشید. همیشه خب معرفی‌گر وطن و میهن خویش باشید. خیر دوستان، تا بازدید. رحمت.